давоми солҳои соҳиб истиқлолӣ дар мамлакат бахусус пойтахти кишвар шаҳри Душанбе даҳҳо адад боғҳои нави фарҳангию фароғатӣ бунёд гардид. Аз навсозӣ ва бунёди боғу гулгаштҳо истироҳату фароғати на танҳо сокинон ва меҳмонони пойтахтро ба маротиб роҳатбахш намуд, балки сайру тамошои сайёҳонро низ мукаммал гардонид. дар заминаи эълон гардидани солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бо мақсади ҷалби бештари меҳмонон ва сайёҳони хориҷӣ ба мавзеъҳои тарихиву фарҳангӣ, соҳибкорон ва шахсони алоҳида хизматрасониҳои гуногунро роҳандозӣ намуданд. нуқтаҳои ба таври кироя истифода бурдан аз худравонакҳои барқӣ ва ё ба истилоҳ электросамокат ва дучарха дар атроф ва ҳудуди боғҳои фарҳангии фароғатии шаҳри Душанбе бахши ҷадиди хизматрасониҳои муосир мебошад, ки давоми 2 соли охир фаъол гардид. истифодабарии иҷоравии худравонакҳои барқӣ ба рушди имкониятҳои сайёҳӣ мусоидат менамояд, зеро он меҳмонон ва сайёҳоне ки барои сайру тамошои маконҳои дилфиреби Душанбешаҳр вақти кам доранд, метавонанд ба таври васеъ аз хизматрасонии ин воситаҳои ҳаракат истифода бурда дар муддати кӯтоҳ тамоми масоҳати боғу гулгаштҳои пойтахтро тамошо кунанд. аммо гузашти вақт исбот кард, ки истифодабарии худравонакҳои барқӣ дар баробари бартарият хатарзо низ мебошад. таҳлил ва мушоҳидаҳо нишон медиҳанд, ки дар ҳудуди шаҳри Душанбе истифодаи худравонакҳои барқӣ ва дучархаҳо зиёд гардида, дар кӯчаю хиёбон қоидаҳои бехатарии ҳаракат дар роҳҳоро вайрон намуда истоданд. ин дар ҳолест, ки тибқи иҷозатнома ва дигар ҳуҷҷатгузориҳо ҷамъиятҳо ҳуқуқ доранд ин шакли фаъолиятро танҳо дар ҷойҳои муайян гардида аз қабили боғ ва майдонҳои атрофашон маҳкам амалӣ намоянд, чунки истифодаи чунин воситаҳои ҳаракат дар кӯчаву хиёбон манъ карда шудааст. мутаассифона худравонакҳо ва ин велосипедҳоро хеле ки назорат нишон медиҳад, муштариён дар роҳҳои автомобилгард, хиёбону кӯчаҳои шаҳри Душанбе истифода мебаранд, ки ин ҳам бошад ба бехатарии ҳаракат дар роҳ таҳдиди ҷиддӣ ба миён меравад. ба маълумоти иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ мерасонам, ки мутобиқи моддаи 340 қисми ди кодекси ҳуқуқи маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳангоми вайрон кардани қоидаи ҳаракат дар роҳ аз ҷониби велосипедронҳо ё ин ки худравонакҳо ҷавобгарӣ ба андозаи аз нисф то 1 нишониҳанда барои ҳисобҳо баробар ба аз 30 то 60 сомонӣ ҷарима таъин карда мешавад. ҳамакнун минбаъд назоратбарӣ аз болои ҳаракат ва истифодабарии худравонакҳои барқӣ ва дучархаҳо пурзур карда шуда, нисбат ба шахсоне ки қоидаҳои ҳаракат дар роҳҳои ҷумҳурии Тоҷикистонро вайрон мекунанд, чораҳои қонунӣ андешта мешаванд. ҳарчанд кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ баҳри таъмини амнияти иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ ва пешгирии садамаҳои нақлиётӣ дар ҳудуди роҳҳои автомобилгарди ҷумҳурӣ пайваста чорабиниҳои мақсаднок доир менамоянд, вале ҳамин омилҳо ба ҳаракати муназзами воситаҳои нақлиёт дар роҳ халал мерасонанд. аз ин ҷост, ки имрӯз истифодаи худравонакҳои барқӣ ва дучархаҳо боиси ташвиши аҳли ҷомеа гардидааст. наворҳои мушоҳидавӣ исбот мекунанд, ки худравонакҳои барқӣ дар ҳудуди роҳҳои мошингард ва роҳравои пиёдагардӣ бидуни риояи қоидаҳои бехатарӣ ҳаракат мекунанд, ки ин ҳолат метавонад оқибатҳои марговарро ба бор орад. насиба расулова сокини пойтахт аст. ӯро чанде пеш дар роҳрави пиёдагардӣ худравонаки барқӣ зер кард. тарсидам, гуфтам ки чико каристи, чӣ гапай? гуфтам нигоҳ намекунӣ пешпотаки? мега ина ман карда намешавад. ман дидам ки ман карда намешавад, яънамо тез мерава. агар ҳамин ҳола ба ман тарсидам ки яке ҳамка раҳи мошин да буроя ҳамин бача чӣ хел хучат эҳтиёт накарда мошин меза, я бачаи капа калон ина яки почааш дасташ миёнаш я сараш гарданаш маиб мешавад ва не кататсаи хуб дора, не ҳаловати хуб дора. ман намефаҳмам ай ҳамина чӣ ҳаловат бурдагиям, ай ҳамин техника ҳичи ҳаловат надора. хай велик боша меги барои саломатиш ай хай ҳичи рост робот мести мера. қаблан дар 5 қисмати шаҳри Душанбе дар назди кӯли ҷавонон, боғҳои Куруши Кабир, Абулқосим Фирдавсӣ, Садриддин Айнӣ ва Наврӯзгоҳ нуқтаҳои хизматрасонии иҷоравии худравонакҳои барқӣ ва дучархаҳо мавҷуд буд. ҳамакнун бо бештар гардидани нуқтаҳои хизматрасонӣ мушкили истифодаи ин навъи воситаи муосири ҳаракат ба миён омадааст.
худравонакҳои барқӣ қодиранд суръати ҳаракати худро то 25 км дар соат зиёд кунанд ки ин суръат барои дучархасаворон аз меъёр зиёд мебошад. вақте электросамокат аз рӯи суръати 25 ё 30 км дар соат ҳаракат мекунад, якбора манъ кардани он ғайриимкон мегардад. худравонакҳои барқӣ барои кам масраф шудани захираи нерӯи барқ ҳангоми ҳаракат чархҳои хурд доранд. вақте болои ин чархҳои хурд вазни зиёд қарор мегирад, истодани он дар ҳолати садамавӣ имконнопазир мешавад. аз ин рӯ истифодаи он дар ҳудуди роҳҳои мошингард ва роҳраҳои пиёдагардӣ ба ҷуз оқибатҳои марговар дигар ягон ҳолати роҳатбахш намеорад. ташвишовар он аст ки қисми зиёди истифодабарандагони худравонакҳои барқӣ кӯдакону наврасонанд, ҳолон ки истифодабарии худравонакҳои барқӣ барои нафарони аз 18 сола боло пешбинӣ шудааст. ноболиғон ҳарчанд дар навбати худ аз истифодаи ин воситаи муосири ҳаракат ҳаловат мебаранд, вале бехабар аз онанд ки идора кардани худравонаки барқӣ дар роҳи автомобилгард ва пиёдагард манбаи хатар ба саломатию зиндагии онҳост. аз ҷониби дигар соҳибкорон ва иҷоратдиҳандагони худравонакҳои барқӣ ҳам ба хотири коҳиш наёфтани даромади молии худ кӯшиш намекунанд ки маҳдудияти истифодабарии онро ба кӯдакону наврасон фаҳмонанд. мумкин ки падару модарам намедона ки ҳамин ай куҷо гирифтагай чӣ кор кардестай. ё рафиқ дора, ҷура дора, мисол қади ҷураш яхтача гирифт, инаш ба вайш таъссуб мекуна, тамом ҳама хел рафтестай. Ай кӯдако хай кӯдакоя мумкин ки падару модари худшон мегиранд метиянд, не ки назорат намекунанд. ай пушу шақала назорат кунанд. раҳи мошин мебурояд, куҷо мерава, иша назорат намекунад. ман ҳайрон мешавам чӣ хел падару модар ҳамина назорат намекунад. вақте ки то ҳамо чия гирифти доди вай техникаяй, ки медона ки дар куҷо мерава вай мезана. ин берун аз мактабай. мактабда ин ҳолат нест, ба ин намерава. мисол ҳамаш дар дасти падару модари худшай ки фарзандша эҳтиёт кунад барои саломатии фарзанди худшай. мисол ҳаёти фарзандшай, ина бояд падару модар худш эҳтиёт кунад. агар ки назорат кунад, ин беҳтарин мешавад, барои ки саломатии худшон да вобастагӣ дорад. тибқи маълумоти оморӣ давоми соли ҷорӣ дар ҳудуди шаҳри душанбе бо иштироки дучархасаворон ва электросамокатҳо 9 садаваи нақлиётӣ ба қайд гирифта шудааст ки 3 ҳолати он бо иштироки ноболиғон аст. мушоҳидаи дигар ин аст ки дар аксар маврид наврасону ҷавонон худравонакҳои барқӣ ва дучархаҳоро дар шабонгоҳ истифода мебаранд. дар шаб одатан ҳолати дидашавандагӣ барои ронандагон маҳдуд аст ва ин раванд имкониятҳои содиршавии садамаҳои нақлиётиро зиёд мекунад. дар баробари ин ҳамон ноболиғоне ки худравонакҳоро дар роҳҳо истифода мебаранд ҳангоми вайрон кардани қоидаи ҳаракат дар роҳ аз ҷониби онҳо нисбати падару модар, умуман волидайни онҳое ки барои бемасъулиятӣ зоҳир намудан нисбати ва парастории нодуруст кардан нисбати фарзандони худ нисбати падару модари онҳо чораҷӯӣ карда мешавад. кардаша маводҳои маъмурӣ ба суд исол гардида нисбати чунин падару модар ҷавобгарӣ бошад аз 3 то 5 нишонианда, ин ҳам бошад аз 180 то 300 сомонӣ ҷарима татбиқ карда мешавад. мақомоти бозрасии давлатии автомобилӣ, ҷомеаи шаҳрвандӣ ва дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ дар ҳоле аз хатарзо будани истифодабарии худравонакҳои барқӣ ва дучархаҳо дар ҳудуди роҳҳои мошингард нигаронӣ мекунанд ки чанде қабл раиси кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз мардуми кишвар даъват кард мошинро камтар истифода намуда ба велосипед гузаранд. баҳодур шерализодаи 37 сола дар суҳбат бо нашрияи расмии Тоҷикистон ҷумҳурият гуфтааст, бо ин васила аз олуда шудани муҳити атроф ва тағйири иқлим метавон ҷилавгирӣ кард. мақомдори тоҷик мисол овардааст ки дар саҳни даромадгоҳи кумита барои дучарха таваққуфгоҳ бунёд шудааст. даъват ба истифодаи дучарха дар Тоҷикистон нав нест. чандин мақомдори баландпояи дигар ҳам дар гузашта ба хотири сабук кардани роҳҳои шаҳр аз ҷамъшавии зиёди воситаҳои нақлиёт ва таблиғи варзишу ҳаёти солим даъват карда буданд ки ҳам мардум ва ҳам мақомдорон ба дучарха гузаранд. дар ин замина ёдовар мешавем ки худравонакҳои барқӣ ва дучархаҳо агар дар як ҳолат аз ҷониби кормандони ҷамъиятҳои гуногун ва ё шахсони алоҳида ба муштариён ҷиҳати истифодабарии муваққатӣ ба иҷора дода шавад, аз тарафи дигар ҳастанд сокинони шаҳри душанбе ки дар роҳравҳо бо дучархаҳои худашон равоъ мекунанд. дучархасаворон мегӯянд ҳангоми истифодабарӣ дар роҳҳои мошингард хатарро эҳсос мекунанд, вале чӣ чора ки барои ин навъи воситаи ҳаракат пайраҳаи алоҳида вуҷуд надорад. дар ҳудуди шаҳри душанбе
ягона роҳрав барои ҳаракати дучархаҳо дар кӯчаи Шириншоҳ Шотемури ноҳияи Исмоили Сомонӣ аст. ҷой меша ки ҷои пиёдагард нест, мисол барои мошингард мерем. ҷой аст ки мошингард барои пиёдагард мерем. Калон рава ки калон аст, мисол 1 метр ҷудо карда хат кашида он знак мисол мона аломат ки мисол ҳамонта ҳамо дучархасаворот ҳаракат карда тавонанд. Бисёр одамон истифода бурезанд аз дучарха. Ҳам ба саломатӣ фоида дорад, мисол ҳам як кора сабук мекунад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон Федератсияи велосипедронон арзи ҳастӣ дорад. ҳарчанд фаъолияти он асосан ба тарғибу ташвиқи варзиши дучархаронӣ равона шудааст, вале мо аз масъулини ин ниҳоди варзишӣ дар бораи таъмини бехатарии иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ, аз ҷумла истифодабарандагони дучарха ва худравонакҳои барқӣ пурсон шудем. намояндагони Федератсияи велосипедронон гуфтанд, онҳо дар танҳоӣ қодир нестанд барои дучархасаворон пайраҳаҳои алоҳида ташкил кунанд. мо ба воситаи васоити ахбори умма, ба воситаи ҷомеаи шаҳрвандию мақомотҳои дахлдор метавонем ҳамин фарҳанги дучархарониро ба роҳ бимонем дар шаҳрамон. барои ин бояд якҷоӣ кор кунем. мо аз ҷониби худ ҳама кӯчаро ба харҷ дода истодем ва як консепсия тайёр кардагием. дар ҳамин доира мисол суҳбатҳо ҳам буда, мизҳои мудаввар ҳам буд, мисол ташкилотҳои ҷамъиятӣ ҳам ҳастанд ки мисол дучархарониро дастгирӣ мекунану дар бораи мисол ҳамин дучархаронии иҷтимоӣ фикр мекунану масъалагузорӣ мекунанд. барои раҳоӣ ёфтан аз ин мушкилӣ мо аввал ҳамун инфрасохтор бояд дошта бошем. инфрасохтори ҳамаш як аст, яъне ки агар ки мо инфрасохтори дучархаронӣ дошта бошем, ҳамун самокату скутери дига чишам, ҳамун инфрасохторе ки барои дучарха пешбинӣ шудааст, аз он истифода мекунам. барои истифодабарии бехатари худравонакҳои барқӣ ва дучархаҳо ҷудо кардани канори алоҳидаи роҳ муҳим аст. барои бароварда кардани талаботи дучархасаворон инфрасохтори роҳу нақлиёт ба азнавсозӣ ниёз дорад. ҳарчанд дар солҳои соҳибистиқлолӣ бисёре аз роҳҳои мошингард таҷдиду навсозӣ шуданд, вале кам ба назар мерасад роҳе ки пайраҳаи дучархасаворӣ дошта бошад. дар Қазоқистон дар ҳар як роҳрав, дар ҳар як кӯчаву дар ҳар як хиёбон роҳҳои велосипедронӣ, ҳамун дучархаронӣ муайян сохта шудааст ва ҳамун нақлиёте ки ҳастай ба мисли ҳамун скутер дига чизо ҳамунам истифода мекунанд ҳамун раҳҳои дучархарониро. ҳамунро ба раҳои калоне ки мошингарда онро истифода намекунанд, ба онро рафтуомад намекунанд. яъне ки мо бояд бо мақомотҳо кор кунем барои сохтани инфрасохтор муайян кардани мисол дар ҳар як лоиҳаи бузурге ки ҳастай мисол пешниҳод кунем ки ҳамин раҳи дучархарониро мисол ба назар бигирад. мисол хай кӯнашам остоста кардан дар кӯи раҳҳое ки кӯна пеш сохта шуданд ва раҳҳое ки нав сохта мешаванд ҳатман дар лоиҳа мисол раҳи дучархарониро пешбинӣ карда шавад. дар ин рава мо кор карда истодаем. бояд гуфт, дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе ба истиснои кӯчаи Шириншоҳ Шотемур дигар пайраҳаи махсус барои дучархасаворӣ вуҷуд надорад. инфрасохтор ки нест, дӯстдорони дучарха ва худравонакҳои барқӣ ин навъи воситаи ҳаракатро дар ҳар роҳу ҷоддаҳо идора мекунанд. дучархарон на ҳамун идоракунандаи воситаи нақлиёт асту на пиёдагард. яъне вақте ки дучархарон аз раҳҳои пиёдагард истифода мекунад, пиёдагардо дар ҳайрат мемонанд ки чаро дучархарон аз раҳи мо истифода карда истодааст. ва вақте ки дучархарон ба раҳи мошингард ҳаракат мекунад, ронандо бар ҳайрат мешаванд ки чаро ин дучархарон дар раҳи мошингард ҳаракат карда истодааст. мутаассифона дучархарон на ин тараф асту на он тараф. барои ҳамин мо бояд як фарҳанги умумии дучархарониро дар Душанбе, пойтахт аз Душанбе сар кунем, дар пойтахти азимон ҷорӣ кунем. барои ин фарҳанги умумии дучархаронӣ ҷорӣ карда ман фикр мекунам ки на фақат Федератсияи велосипедронии ҷумҳурии Тоҷикистон, балки тамоми ҷомеаи шаҳрвандӣ, тамоми мақомотҳои дахлдор кӯшиш кунанд ки фарҳанги дучархаронӣ бо як тартиби муайян дар кишвари азимон ба роҳ монда шавад.
агар мо мехоҳем дучархасаворӣ дар шаҳр як тартиби муайян дошта бошад, зарур аст ки бунёди пайраҳаи онро ба нақша бигирему бо аломатҳои ишоратӣ муҷаҳҳаз гардонем. дар ғайри ҳолат мусаллам аст ки қоидавайронкуниҳои ҳаракат дар роҳ ва садамаҳои нақлиётӣ бо иштироки худравонакҳои барқӣ ва дучархаҳо афзоиш меёбад, зеро имрӯз аксар дӯстдорони худравонакҳои барқӣ на танҳо ба оддитарин қоидаҳои истифодаи он аҳамият намедиҳанд, балки воситаҳои муҳофизатиро низ ба бар намекунанд. Xitoyda didagim, Moskvada didagim, Rossiyada. Holatҳои ман дидагим худам ба чашм ки зонуҳошонда мепӯшанд эҳтиётона, саршонда ҳастай, гарданашонда ҳастай, дасташонда ҳастай. Дар Тоҷикистон нест ҳамин чиз. Инами дидагиян ки ҳо ҳамин дучархаи мерава. Вай мотор дора, наместа. Зада рафтан мегира. дар роҳҳои борик истифодабарии худравонакҳои барқӣ бо суръати баланд умуман тавсия дода намешавад, зеро вақте истифодабаранда бо вазни то 100 килограмм дар болои он дар ҳоли ҳаракат аст, дар ҳолати садамавӣ худравонаки барқиро якбора манъ карда наметавонад. 12 килограмм вазн ва чархҳои хурди худравонакҳои барқӣ имкон намедиҳанд ки истифодабаранда онро зуд манъ кунад. аксар садамаҳо бо иштироки худравонакҳои барқӣ ва дучархаҳо ҳам маҳз бо ҳамин сабаб рух медиҳанд ки боиси маҷрӯҳ шудани одамон мегардад. дар аксар кишварҳо суръати ҳаракати худравонакҳои барқиро маҳдуд карданд. бо суръати аз 15 то 20 километр дар соат рондани ин воситаи ҳаракат дар роҳи махсуси худ иҷозат дода мешавад. масалан дар Италия барои идора кардани худравонаки барқӣ дараҷаи алоҳидаи шаҳодатномаи ронандагӣ талаб карда мешавад. дар Олмон, Франсия ва Испания бошад, идора кардани худравонакҳои барқӣ дар роҳрави пиёдагардӣ қатъиян манъ карда шудааст. ҳатто имрӯз дар аксар кишварҳои дунё худравонакҳои барқиро як воситаи марг ном мебаранд. барои маҳдуд кардани истифодабарии он тадбирҳо меандешанд. имрӯз мавридҳои оташ гирифтани худравонакҳои барқӣ ҳам ба қайд гирифта мешаванд. якбора ва ба таври васеъ истеҳсолу паҳн шудани ин воситаи муосири ҳаракат дар чанд соли охир аз навсозӣ ва муҳайё кардани инфрасохтори махсусро тақозо кард. имрӯз бо далели мавҷуд набудани роҳравҳои дучархаронӣ истифодаи худравонакҳои барқӣ бо мушкил рӯбарӯ аст ва ҳамзамон боиси ба вуҷуд омадани садамаҳои роҳу нақлиёт шудааст. айни замон дар шаҳри Душанбе дар назди роҳрави пиёдагардии Орионбонк, Бонки Байналмилалии Тоҷикистон ва Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таваққуфгоҳи дучархаҳоро дидан мумкин аст ки як қадам ба омода кардани инфрасохтори дучархаронӣ мебошад. дар ҳар ҳолат ҳангоми истифодабарии худравонакҳои барқӣ ва дучархаҳо моро лозим меояд ки қоидаҳои бехатариро риоя намоем ва ҳангоми истифодабарии дучарха фарҳанги умумии идораи онро ба вуҷуд орем. бояд ки нами дадри боғ дар ягон ҷои беодам гарда, на балки дар мобайни одам зада куфта мехоҳад рафтан гира. ин тамоман номумкина. пешгирӣ кунад ҳами чия. занаки ҳомиладорай мезана ай пушташ вай меғалта. ки ҷавоб мегавая? бинобар ин аз тамоми роҳбарони ҷамъиятҳо ва инчунин муштариёне ки ба чунин воситаҳои нақлиёт майли истифодаварӣ доранд, қоидаҳои ҳаракат дарро риоя намоянд ва ҳангоми гирифтани дучархаҳо ва худравонакҳо ҳатман онро дар дохили анон боғҳо истифода баранд. ҳамакнун дар доираи корҳои фаҳмондадиҳӣ ҷамъиятҳо оид ба хизматрасонии иҷораи худравонакҳои барқӣ ва дучархаҳо вазифа доранд ҳангоми ба иҷора додани воситаҳои зикршуда кӯшиш ба харҷ диҳанд ки муштариён худравонакҳои барқӣ ва дучархаҳоро танҳо дар ҳудуди боғ ва ҷойҳои муайяншуда истифода намоянд.